Ватан дрифт карда метавонӣ? Ёз нигаҳ ки ман чӣ қадр дрифт мекунам, тамошо кун. Дрифт оз тамошо кун. Э Шӯраҷон, и дрифт ту уқа дрифт неста. Оли нигаҳ ки бобои қанд чӣ хеле дрифт мекунад, тамошо кун. Дидем дрифа, ана ира дрифт меган, васои қанд. Боби қанду ваъдаҳои карагӣ чӣ шид? Гуфтӣ гулмаҳӣ мерем, норад гуфтӣ як кило гулмаҳид меорам. А бачаи гулмаҳиёт гиҷо шиданд? Э боби қанд, ҳам моҳи зинда, ҳам моҳи хом, ҳам моҳи пухтагӣ иншоалло ба ту ташкил мекунам, хабаргирит меом. Ватан дрифт карда метавонӣ? Ёз нигаҳ ки ман чӣ қадр дрифт мекунам, тамошо кун. Дрифт оз тамошо кун. Э Шӯраҷон, и дрифт ту уқа дрифт неста. Оли нигаҳ ки бобои қанд чӣ хеле дрифт мекунад, тамошо кун. Дидем дрифа, ана ира дрифт меган, васои қанд. Боби қанду ваъдаҳои карагӣ чӣ шид? Гуфтӣ гулмаҳӣ мерем, норад гуфтӣ як кило гулмаҳид меорам. А бачаи гулмаҳиёт гиҷо шиданд? Э боби қанд, ҳам моҳи зинда, ҳам моҳи хом, ҳам моҳи пухтагӣ иншоалло ба ту ташкил мекунам, хабаргирит меом.